салом ба ҳамаи тамошобинони хонаи мо. Умедворам таъсияти хуб ҳастем. Омади Наврӯзи хуҷастапайро ба ҳамаи шумову ба кулли Тоҷикистони азиз муборакбод мегӯм. Бигзор ҳамеша шод бошену шоду хуррам бошен. имрӯз барои шумо як хӯроки миллӣ пешкаш менамоем, ки номаш оши брида аст. Дар халқият мегӯянд тӯпаи брида. фикр мекунам тамоми бонувони Тоҷикистон тарзи тайёр кардани ин хӯрокро медонанд. Шояд касе ҳам надонад. ҳатман тамошо кунед, чунки беҳад як ролики тамошовару ролики беҳад ба гуфти рӯсо аппетитни омадагие. ҳатман тамошо кунен, лайка монен. кадоме ки подписатся нест, подписка шавен. худоҳофиз то видеоҳои навбатӣ. Kuşkira bridani şofan duşa harcı harcı.